ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи тилотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷом додани сафари расмӣ аз шаҳри Брюссели подшоҳии Белгия ба ҷумҳурии Фаронса сафар карданд. Дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, директори агентии захираҳои моддии давлатӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. тавре хабар дода будем, имрӯз дар шаҳри Брюссел, пойтахти подшоҳии Белгия, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо подшоҳи Белгия аълоҳазрат Филипп мулоқот карданд. дар мулоқот масъалаҳои густариши ҳамкории неки дуҷонибаи судманд бо Белгия ва робитаҳои бисёрҷониба доираи Иттиҳоди Аврупо баррасӣ гардид. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст аз пазироии дӯстона ва меҳмоннавозии гарму самимии ҷониби Белгия изҳори сипос карданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо таассуроти нек аз сафарҳои қаблӣ ба подшоҳии Белгия, бахусус аввалин мулоқот бо аълоҳазрат подшоҳ Алберти Дум таъкид намуданд, ки подшоҳии Белгия яке аз мамлакатҳои калидии қитъаи Аврупо, кишвари дӯст ва шарики боэътимоди Тоҷикистон дар Аврупо мебошад. дар мавриди рушду тавсеяи минбаъдаи ҳамкориҳои дуҷониба, соҳаҳои энергетика, бахшҳои мухталифи саноат ва ҷалби технологияҳои муосир ба иқтисоди Тоҷикистон аз ҷумлаи самтҳои ояндадори шарикии ду кишвар номбар карда шуд. ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳои робитаҳои кишварҳоро дар сатҳи минтақавӣ муҳокима карданд. бо пуштибонӣ аз иқдомҳои якдигар дар ҳалли масоили глобалии сайёра таъкид гардид, ки Тоҷикистон номзадии Белгияро барои ишғол кардани мақоми узви ғайридоимӣ дар шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид барои солҳои 2019-2020 ва подшоҳии Белгия дар навбати худ ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистонро дар масоили глобалии об ва иқлим ҷонибдорӣ намуданд. аз қабули барнома ва лоиҳаҳои Иттиҳоди Аврупо барои Тоҷикистон, Афғонистон ва Осиёи Марказӣ изҳори қаноатмандӣ карда шуд. зимни баррасии масъалаҳои амнияти ҷонибҳо оид ба таъмини амнияти кишварҳои Осиёи Марказӣ ва истиқрори сулҳу субот дар Афғонистон ва эҷоди шароити мусоид барои рушди осоиштаи он табодули афкор намуданд. таъкид гардид, ки амнияти кишварҳои Осиёи Марказӣ бо таъмини сулҳу субот дар Афғонистон иртиботи бевосита дорад. зикр гардид, ки Тоҷикистон ҷонибдори ҳарчи зудтар барқарор гардидани сулҳу оромӣ дар ин кишвари ҳамсояи наздиктарин, дӯст, ҳамзабон ва ҳамфарҳанг мебошад ва Созмони Милали Муттаҳид бояд дар пешбурди ин раванд нақши калидӣ дошта бошад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар аз мавқеи устувори Тоҷикистон ҷиҳати ташкили ҳукумати фарогир дар Афғонистон ёдовар шуда, ҷонибҳо роҳҳои муосири истиқрори сулҳу субот дар ин кишварро баррасӣ намуданд. дар ин зимн ҷонибҳо ҷиҳати ҳалли мушкилоти Афғонистон, муборизаи муштарак бо таҳдиду хатарҳои муосир аз қабили терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, киберҷиноятҳо ва дигар зуҳуроти хатарбори ҷинояткории муташаккили фаромилӣ изҳори омодагӣ намуданд. дар анҷоми мулоқот президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз подшоҳи Белгия аълоҳазрат Филипп барои боздиди расмӣ аз Тоҷикистон даъват ба амал оварданд. имрӯз дар шаҳри Брюссел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо намояндаи махсуси Иттиҳоди Аврупо оид ба Осиёи Марказӣ хонум Тери Ҳаккала мулоқот карданд. дар рафти мулоқот масоили ҳамкорӣ дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ баррасӣ гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз имкони дидору мулоқот изҳори сипос карда, хонум Тери Ҳаккаларо барои таъин намуданаш ба вазифаи намояндаи махсуси Иттиҳоди Аврупо оид ба Осиёи Марказӣ табрик гуфтанд. ҷонибҳо таҳкими ҳамкорӣ дар самти мубориза бо таҳдидҳо ва хатарҳоро дар сархати аввали робитаҳои дуҷониба гузоштаанд. аз ҳамкории пурсамар дар самтҳои калидии сиёсати байналмилалӣ, минтақавӣ, муколамаи мунтазами сиёсӣ дар сатҳи олӣ ва ҳамкорӣ дар бахши таъмини амният изҳори қаноатмандӣ карда шуд.
ҷонибҳо дар ҷанбаи сиёсӣ аз ҳамкорӣ бо муваффақияти сохторҳои байни Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо ёдовар шуданд. таъкид шуд, ки робитаҳо дар доираи муколамаи сатҳи олӣ оид ба масъалаҳои сиёсат ва амният, инчунин вохӯрии қарибулвуқӯи вазирони корҳои хориҷии Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо дар Душанбе метавонад ба таҳкими ҳамкории ҷонибҳо такони нав бахшад. дар ҷараёни мулоқот ҳамчунин масъалаҳои рушду густариши робитаҳои гуногун ҷанбаи Тоҷикистон бо кишварҳои аъзои Иттиҳоди Аврупо баррасӣ карда шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки Тоҷикистон барои ҳамкории зич бо кишварҳои Иттиҳоди Аврупо дар соҳаи тиҷорат ва истеҳсолоти саноатӣ, иқтисоди рақамӣ ва инноватсия, таъмини амнияти озуқаворӣ ва энергетикӣ омода аст. Кумитаи ҳамкорӣ ва зеркумита оид ба ҳамкорӣ майдони мусоид барои баррасии масоили ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ номида шуд. Зикр гардид, ки Тоҷикистон бо дар назардошти решаҳои умумӣ ва робитаҳои таърихан муқарраршудаи халқҳои Осиёи Марказӣ ба рушди минбаъдаи ҳамкорӣ дар дохили минтақа афзалият медиҳад. зимни мулоқот ба татбиқи барномаҳо дар доираи ҳамкории васеъи минтақавӣ аз ҷумла дар соҳаҳои сиёсӣ, тиҷоратӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва гуманитарӣ, инчунин ба рушди робитаҳо дар соҳаи амният изҳори ҳавасмандӣ карда шуд. ҷонибҳо зимни баррасии масоили амниятӣ ба таҳкими амнияту субот дар кишвари мо, тамоми қаламрави Осиёи Марказӣ ва Афғонистон, пурзур кардани иқтидори мудофиавӣ дар сарҳади Тоҷикистону Афғонистон ба хотири таъмини амният дар минтақа таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. намояндаи махсуси Иттиҳоди Аврупо оид ба Осиёи Марказӣ хонум Тери Ҳаккала нақши боризи ҷониби Тоҷикистонро дар ҳаллу фасли масъалаҳои вобаста ба об ва рафъи оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва ташаккули иқтисоди сабз баланд арзёбӣ карда, барои минбаъд низ дастгирӣ намудани ташаббусҳои байналмилалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори омодагӣ намуданд. имрӯз дар шаҳри Брюссели подшоҳии Белгия, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дабири кулли созмони ҷаҳонии гумрук Кунио Микурия мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқот ҳолати кунунӣ ва дурнамои шарикии Тоҷикистон бо созмони ҷаҳонии гумрук мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сатҳи робитаҳо изҳори қаноатмандӣ карда таъкид намуданд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ислоҳотро дар ҳама бахшҳои тиҷорату иқтисод амалӣ гардонида истодааст ва дар ин раванд ба такмили бомароми фаъолияти гумрукӣ низ таваҷҷӯҳи пайваста зоҳир мегардад. изҳори итминон карда шуд, ки натиҷаи ин вохӯрӣ қадами наве дар роҳи таҳкиму тавсеаи робитаҳои самарабахши дуҷониба хоҳад шуд. ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳои мукаммалгардонии маъмурияти гумрук, низоми иттилоотии автоматикунонидашудаи он бо технологияҳои муосир, таҷдиди зерсохтори гумрук ва рушди иқтидори захираҳои инсониро дар соҳаи фаъолияти гумрукӣ муҳокима карданд. дар ин зимн фаъол кардани ҳамкории судманд бо созмони ҷаҳонии гумрук барои баландбардоштани иқтидори касбии кормандони ниҳоди гумрукии Тоҷикистон зарур шумурда шуд. дар мулоқот амалисозии санадҳои қабулшуда дар доираи созмон аз ҷумла конвенсияи байналмилалӣ оид ба содагардонӣ ва ҳамоҳангсозии расмиёти гумрукии Киото соли 1973, созишнома оид ба содагардонии расмиёти савдо соли 2013 ва мутобиқ намудани кодекси гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон ба талаботи конвенсия ва созишномаи зикршуда баррасӣ карда шуд. қайд гардид, ки Тоҷикистон соли 2018 меъёрҳои боҷҳои гумрукии воридотӣ мутобиқ ба стандартҳои созмони ҷаҳонии савдоро қабул намуд. имтиёзҳои гумрукию андозӣ ва дастгирии истеҳсолкунандагони молҳои ватанӣ ба рушди устувори иқтисодиёти миллӣ мусоидат менамоянд. онҳо инчунин ба афзун гардидани ҳаҷми истеҳсоли молҳои ватанӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ замина гузоштанд. зимнан дар натиҷаи вохӯрӣ масъалаи такмили қонунгузорӣ дар арсаи тиҷорату иқтисод ва амалисозии сиёсати давлатии дастгирии содирот низ муҳокима гардид. изҳори итминон карда шуд, ки
гузариши пурра ба стандартҳои байналмилалие ки аз ҷониби Созмони ҷаҳонии гумрук таҳия ва пешниҳод мешавад ба зиёд гардидани гардиши тиҷорат ва қисми воридотии буҷаи давлат, инчунин рушди муносибатҳои иқтисодӣ бо кишварҳои ҳамҷавор ва минтақа саҳми арзанда хоҳанд гузошт. дар китобхонаи миллии Тоҷикистон таҳти раёсати муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатали Саид ҷаласаи сеюми фосилавии шӯрои машваратӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ баргузор гардид. Дар он аъзои шӯрои машваратӣ, роҳбарон ва масъулони вазорату идораҳои дахлдор, бахши хусусӣ ва шарикони рушд иштирок намуданд. Гузориш дар ин хусус. дар ҷаласаи сеюми фосилавии шӯрои машваратии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ, натиҷаҳои мониторинги иҷрои қарорҳои ҷаласаи дуюми фосилавӣ, рафти иҷрои қарорҳои ҷаласаи 21-уми шӯрои машваратӣ ва дигар масъалаҳои ҷории шӯро баррасӣ гардид. Нахуст муовини якуми сарвазири мамлакат Давлатали Саид иштирокчиёнро ба муносибати 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин рӯзи соҳибкорон ки ҳамасола санаи 14 октябр ҷашн гирифта мешавад, муборакбод намуда, беҳтарин таманниёти худро дар ҳаёту фаъолияташон иброз дошт. қайд карда шуд ки дар замони соҳиби истиқлолӣ бо ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти беҳсозии фазои сармоягузорӣ ва рушди бахши хусусиву соҳибкорӣ ислоҳоти куллӣ гузаронида шудааст ки натиҷаҳои назаррас медиҳанд. Мулоқотҳои президенти мамлакат бо соҳибкорону сармоягузорон, баргузории ҳамоишу форумҳои байналмилалӣ бо иштироки бевоситаи сарвари давлат, фароҳам будани майдони муколамаи давлат ва бахши хусусӣ дар сатҳи миллӣ ва минтақавӣ, таъсис ва фаъолияти шӯрои машваратии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ, ҳамчунин муҳимтарин майдони муколамаи давлат ва бахши хусусӣ, баёнгари таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат дар ташаккули фазои сармоягузорӣ ва рушди соҳибкорӣ ба ҳисоб рафта, дар таърихи мамлакат ва замони истиқлолият бесобиқа мебошад. Муовини якуми сарвазири мамлакат қайд намуд ки дар паёми солонаи президенти мамлакат дастур дода шуд ки вазорату идораҳо ҷиҳати ҷалби сармояи мустақим, боз ҳам беҳтар гардонидани фазои сармоягузорӣ ва рушди соҳибкорӣ, ба хусус ҷорӣ кардани расмиёти электронӣ баррасӣ ва пешниҳоди иҷозатномаҳо, ҳуҷҷатҳои иҷозатдиҳӣ ва сертификатҳо барои фаъолияти соҳибкорӣ ва дар ин раванд беҳтар намудани омилҳои субъективӣ фаъолияти худро густариш диҳанд. ҳамчунин қайд гардид ки саноати кунонӣ бо суръати мамлакат ҳадафи чоруми стратегӣ эълон гардида, барои расидан ба он тамоми чораҳои зарурӣ амалӣ мешаванд. аз ҷумла бо қарори ҳукумати мамлакат аз 27 майи соли 2020 барномаи саноати кунонӣ бо суръати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 қабул гардида, имрӯзҳо бо маром татбиқ гардида истодааст. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мамлакати рушдкунанда дорои заминаҳои воқеии рушди саноат, аз ҷумла саноати сабук, истеҳсоли масъолияи сохтмонӣ, коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, саноати маъдан ва дар ин замина рушди истеҳсоли миллӣ мебошад. барои рушди соҳаи саноат як қатор барномаву стратегияҳо, нақшаи чорабиниҳо, аз ҷумла нақшаи чорабиниҳо оид ба ҷолибгардонии фазои сармоягузорӣ дар соҳаи саноат барои солҳои 2021-2023 қабул гардида, дар натиҷаи татбиқи онҳо саҳми соҳа дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ мунтазам зиёд мегардад. вобаста ба баъзе масъалаҳои соҳибкориву сармоягузорӣ дар доираи ҷаласаҳои шӯро, муовини сарвазири мамлакат Давлатали Саид аз ҷониби вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, таъмини иҷрои саривақтӣ ва самараноки супоришҳои ҳукумати ҷумҳурӣ, қарорҳои ҷаласаҳо ва супоришҳои шӯрои машваратиро дар самти соҳибкориву сармоягузорӣ таъкид кард. дар интиҳои ҷаласа бо дар назардошти мулоҳизаҳо ва пешниҳодҳои баён гардида дастуру супоришҳои дахлдор дода шуд. имрӯз дар шаҳри Душанбе бахшида ба 30-солагии Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон таҳти унвони 30 соли ҳамбастагии ҷавонон бо пешвои миллат ҳамоиши ҷавонони Тоҷикистон доир гардид. дар ҳамоиши мазкур намояндагони ҳукумати мамлакат, роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор, ректорони муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, намояндагони ҷавони вазорату идораҳо, варзишгарон ва донишҷӯёну волонтёрон иштирок намуданд. дар асоси розигии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 30-юмин солгарди таъсисёбии Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистонро таҷлил намуданд. Ба ин васила ҳамоиши ҷавонони Тоҷикистон таҳти унвони 30 соли ҳамбастагии ҷавонон ба пешвои миллат бо иштироки намояндагони ҳукумати
ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони вазорату идораҳои ҷумҳурӣ, ректорони муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва сохторҳои он, аъзоён ва собиқадорони иттифоқи ҷавонони мамлакат, варзишгарон, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҳудуди пойтахт, волонтерону намояндагони васоити ахбори омма баргузор гардид. Баромадкунандагон иброз доштанд, ки ташкилоти ҷамъияти иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали фаъолияти худ мавқеи устувори ҷавонони худогоҳу худшиноси кишварро барои дастгирӣ аз сиёсати дурандешона ва хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарҷам намуда тавонист соли 1994 номзадии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба мансаби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар анҷумани худ пешниҳод ва дастгирӣ намояд. Давоми 30 соли фаъолияти худ иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон ҳамчун ниҳоди ҷомеаи шаҳрвандӣ дар баробари ҳизбҳои сиёсӣ аз ташаббуси пешбарии номзад ба мансаби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолона ва бо дастгирии аксарияти ҷавонони кишвар истифода бурда сиёсати пешгирифтаи пешвои миллатро мунтазам дастгирӣ менамояд. дар арафаи таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон имрӯз барои тамоми ҷавонони кишвар як ҷашни бузурги миллии дигаре вуҷуд дорад. Ин таҷлил намудан аз 30-юмин солгарди иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон мебошад. иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон ҳамқадами истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон буда маҳз барои дастгирӣ ва сарҷам намудану муттаҳид намудани ҷавонони мамлакат таъсис дода шудааст. соли 1991 маҳз солест, ки Тоҷикистон ҳам соҳиби истиқлолияти давлатӣ гардид ва ҳам солест, ки ҷавонони кишвар иттифоқи ҷавонони худро таъсис намуданд. дар идомаи ҳамоиши вобаста ба дастовардҳои назарраси фаъолияти иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон тӯли солҳои соҳиби истиқлолӣ натиҷагирӣ карда шуд ва ҳамчунин вазифаҳои оянда таҳия гардиданд. ҳамоиш аз ҷониби иштирокчиён изҳороти дастаҷамъӣ ба кулли ҷавонони кишвар қабул карда шуд. имрӯз зимни як ҳамоиш агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба натиҷаҳои пешакии маъракаи барои аҳолӣ ва фонди манзил дар соли 2020 иттилоъ дод. дар ин тадбир намояндагони вазорату идораҳои дахлдори давлатӣ ва шарикони рушд низ иштирок доштанд. гузориш дар ин хусус. агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон натиҷаи пешакии барои аҳолӣ ва фонди манзилро эълон кард, ки тибқи нишондиҳандаҳои 1 октябри соли 2020 теъдоди аҳолии кишвар 9,661,000 нафарро ташкил додааст. дар ин бора зимни як ҳамоиш дар шаҳри Душанбе, ки бо иштироки намояндаи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти агентӣ ва шарикони рушд баргузор шуд, иттилоъ доданд. нишондоди зикршуда нисбат ба соли 2010, ки он замон низ барои аҳолӣ ва фонди манзил гузаронида шуда буд, 27.7% зиёдтар буда афзоиши шумораи аҳолӣ дар саросари мамлакат ба қайд гирифта шудааст. дар соли 2020 шумораи шаҳрнишинон 26.2% шумораи умумии аҳолии Тоҷикистонро ташкил додааст. тибқи маълумоти агентии омор шумораи мардҳо дар Тоҷикистон 4,901,000 нафар ва занҳо 4,606,000 нафарро дар бар мегирад. ин маълумот зимни гузарондани маъракаи барои аҳолӣ ва фонди манзил, ки аз 1 то 15 октябри соли 2020 гузаронида шуд, ҷамъоварӣ гардид. барои гузарондани тадбири мазкур кормандони муваққатӣ аз ҳисоби аҳолӣ соҳиб маълумот, кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти худ идоракунӣ, кормандони соҳаҳои маорифу тандурустӣ ҷалб гардида буданд. ҳамчунин гуфта шуд, ки натиҷаи ниҳоӣ барои аҳолӣ ва фонди манзил дар соли 2020 дар давоми солҳои 2022-2024 дар 11 ҷилд ҷамъбаст гардида ба дастаи истифодабарандагони маълумот расонида мешавад. аз 5 то 10 октябр рӯзҳои фарҳанги Тоҷикистон дар Беларус идома доштанд. дар доираи ин рӯзҳо аз ҷониби ҳунармандони тоҷик намоиши ҳунарҳои миллӣ, филмҳои тоҷикӣ ва барномаи фарҳангӣ манзури сокинон ва меҳмонони шаҳри Минск гардонида шуд. ҳамкоронамон дар ин мавзӯъ гузориш омода карданд. таваҷҷӯҳ кунед. рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар Беларус аз 5 то 10 октябри соли равон бо шукӯҳу шаомати хоса ҷараён гирифтанд. давоми ин рӯзҳо ҳайати эҷодӣ иборат аз 44 нафар бо роҳбарии муовини якуми вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Обид Назарён дар пойтахти Беларус шаҳри Минск намоиши ҳунарҳои миллӣ, филмҳои тоҷикӣ ва барномаҳои фарҳангиро манзури сокинон ва меҳмонони шаҳрҳои Минск ва Молодечно гардониданд. рӯзи 7 октябр дар филармонияи давлатии Беларус рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин давлат расман ифтитоҳ ёфтанд.
чорабинӣ бо иштироки доираи васеъи ҳунармандону дӯстдорони санъат доир гардид. дар оғози барнома муовини якуми вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Обид Назарён, муовини якуми вазири фарҳанги Беларус Валерий Громада ва дигарон суханронӣ намуда аз рушди муносиботи ду кишвар дар ҳама соҳаҳо аз ҷумла соҳаи фарҳанг ибрози андеша намуданд. зикр шуд ки маротибаи навбатӣ баргузор намудани рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар Беларус ба рушди ҳамкориҳои минбаъдаи ҳар ду кишвар мусоидат хоҳад кард. ҳамин гуна пас аз суханони ифтитоҳии рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар Беларус бо барномаи бошукӯҳ оғоз гардид. дар барномаи консерти намояндагони корпусҳои дипломатии шаҳри Минск, аҳли санъату фарҳанги Беларус, тоҷикони муқими Беларус ва донишҷӯёне ки дар ин кишвар таҳсил мекунанд иштирок намуданд. бояд гуфт ки барои иштирок дар барномаи рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар Беларус ҳунармандони шинохта аз ҳисоби ҷавонон ва санъаткорони таҷрибадор ба ин кишвар сафар карда тавонистанд санъату ҳунари волои миллати тоҷикро ба ҳозирин муаррифӣ кунанд. барномаи консертӣ бахшида ба ифтитоҳи рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар Беларус аз ҷониби аҳли толор хуб пазирифта шуд. бояд гуфт ки барқарор намудани муносиботи фарҳангӣ миёни давлатҳо куфрукест ки ҳамкориҳоро дар соҳаҳои муҳим тақвият мебахшад. ҳайати эҷодии рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар Беларус рӯзи 8 октябр дар қасри фарҳанги шаҳри Маладешнои ин мамлакат боз як барномаи ҳунарии диданӣ намоиш доданд. дар ин ҷо низ ҳунармандони тоҷик бо маҳорати баланди касбӣ баромад намуда миллати тоҷикро ҳамчун миллати фарҳангӣ ва дорои таърихи кӯҳан муаррифӣ карданд. барномаи консертии фарҳангиёни тоҷик номераҳои гуногуни ҳунариро дар бар гирифт ва шоми аҳли толорро хотирмону нотакрор гардонид. дар доираи рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар Беларус ҳамчунин дар қасри пионери шаҳри Минск рӯзҳои кинои тоҷик доир шуд. дар оғози намоиш намояндагони ду кишвар аз ҷумла филмофарони тоҷик баромад намуда аз таъриху ташаккули синамои тоҷик сухан гуфтанд. зикр шуд ки замони солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳукумати мамлакат ба рушди санъати кино таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда барои инкишофи ин соҳа барномаҳои муайянро амалӣ мекунад. дар натиҷаи татбиқи ҳамин барномаҳои давлатӣ солҳои охир дар Тоҷикистон филмҳои гуногун жанр ва пурмуҳтаво рӯи экран меоянд ва дар озмуну фестивалҳои байналмилалӣ сазовори мақомҳои ифтихорӣ мегарданд. дар қасри пионери шаҳри Минск ҳамчунин нахустнамоиши чанд филми истеҳсоли коргардонҳои тоҷик доир гардид. дуғоб, роҳ, мустанади асрори саразм, автобус ва ғайра аз ҷумлаи филмҳое буданд ки пешниҳоди тамошобинони Беларус гардонида шуданд. бояд гуфт ки дар доираи татбиқи барномаи рушди кинои тоҷик барои солҳои 2018-2022 санъати филмофарии тоҷик ба марҳилаи нав ворид гардида, истеҳсол ва мазмуну мундариҷаи филмҳо беҳтар гардидааст. дар доираи баргузории рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар Беларус ҳайати эҷодии кишвари мо ҳамчунин аз мавзеъҳои тамошобоб ва таърихии Беларус аз ҷумла китобхонаи миллии ин мамлакат, театрҳо ва ғайра боздид ба амал оварда бо таъриху фарҳанги ин давлат шинос шуданд. ёдовор мешавем ки муносибатҳои дипломатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Беларус 5 сентябри соли 1996 тавассути мубодилаи ёддоштҳо оғоз гардид. аз соли 1997 дар шаҳри Минск сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон амал менамояд. ҳамчунин дар шаҳри Душанбе аз соли 2011 сафорати ҷумҳурии Беларус фаъолият дорад. рушди муносибатҳои дуҷонибаю бисёрҷониба байни Тоҷикистону Беларус дар марҳилаи имрӯза дар сатҳи баланд арзёбӣ мегардад. муколамаи мунтазами сиёсӣ дар сатҳи олӣ бароҳ монда шудааст ки ба рушд ва тавсеяи муносибатҳои дуҷониба пайваста мусоидат мекунад. дар ҷаласаи ҳайати мушовараи прокуратураи вилояти Хатлон аз фаъолияти мақомоти прокуратураи вилоят дар 9 моҳаи соли 2021 натиҷагирӣ карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. ҷаласаро прокурори вилояти Хатлон мушовири давлатии адлияи дараҷаи 3 Абдураҳим Раҳимзода ифтитоҳ намуда ҳозиринро бо рӯзномаи маҷлис шинос карданд. طبق روزنامه مجلس نخست اوید به جنبش فعالیت پروکراتور ولایت خاتلان در 9 ماهه سال 2021 اخبارات پروکرور ولایت شنیده شد. موصوف از فعالیت مقامات پروکراتور در دوره حساباتی اظهار قناعتمندی نموده اوید به وضع جنایتکاری و سطح بررسی پرونده ها از جانب پروکروران شهر و ناحیه های ولایت خاتلان اطلاع داد. بعداً پروکرور ولایت خاتلان اوید به معین نمودن وظیفه های منبعده کارمندان مقامات در سمت تامین ولایت قانون، تحکیم قانونیت در جامعه باز هم بهتر جاری نمودن ترتیبات حقوقی ابراز اندیشه نمود. ذکر است که طبق نتیجه گیری ها از فعالیت مقامات پروکراتور ولایت خاتلان معلوم می‌گردد که در این دوره سطح جنایتکاری نسبت به 9 ماهه سال گذشته کاهش یافته است. جنایتکاری نیز نسبتاً
کمتر به قید گرفته شده، صفت تفتیشات پیشکی، صفت بررسی پرونده جنایتی در سودها و فعالیت در سمت نظارت عاید به قانونگذاری های انداز، زمین، نقلیات و گمرک و همچنین بلند برداشتن دانش حقوقی اهالی به مراتب بلندتر برداشته شده است. با اطلاع پرокурор ولایت ختلان در دوره 9 ماهه سال جاری فعالیت مقامات در سمت تفتیش پرونده ها رو به افزایش نهاده در این دوره پیشبرد 147 پرونده های جنایتی به آخر رسانیده شده. از این شماره 144 پرونده با تصدیق فکر عیبداری به سود ارسال کرده شده است. همزمان سطح و صفت بررسی پرونده ها و فعالیت کارمندان مقامات های مذکور در سمت نظارت از روی اجرای قانون ها در همه سمت ها بهتر و خوبتر گردیده. در ترغیب و تشویق صحبت و واخوری های فهمانده دهی اهالی عاید بر رعایت قانون ها و ترتیبات جمعیتی نسبت به همین دوره سالی گذشته بهتر و خوبتر به راه مانده شده است. کارمندان ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه در نتیجه عملی نمایی عملیات کلان حجم اپراتیوی یک گروه متشکل نشعجلاب ترانسمیلی را در حدود شهر دوشنبه دستگیر نمودند. از قوچاقچیان نزدیک نیم تonna واسطه‌های گوناگون نشعه‌دار دریافت و مصادره کرده شد. گزارش همکسبان ما در همین خصوص تهیه شده است. گردش غیر قانونی واسطه‌های نشعه‌دار همچون جنایت متشکل ضد انسانی معرفی گردیده. آن را قانون‌های ملی و بین المللی همواره محکوم می‌نمایند. از اینجاست که وزارت کارهای داخلی در خط اول مبارزه گردش غیر قانونی مواد مخدر قرار دارد. آشکار و دستگیرسازی یک چند گروه‌های متشکل نشعه‌جلاب در سالهای اخیر ثابت ساخت که کارمندان ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه در سمت مبارزه بر ضد معاملات غیر قانونی واسطه‌های نشعه‌دار تجربه کافی پیدا نمودند. این است که اخیراً باز فعالیت پنهانی یک گروه متشکل نشعه‌جلاب ترانسمیلی در حدود شهر دوشنبه تحت کارکردهای اپراتیوی قرار داده شده. در نتیجه 6 نفر بازداشت و مقدار مخصوصاً کلان نزدیکی 500 کیلوگرم واسطه‌های گوناگون نشعه‌دار دریافت و مصادره کرده شدند که دوام سالهای صاحب استقلالی چنین نتیجه کاری به سابقه ارزیابی می‌گردد. این گروه متشکل نشعه‌جلاب ترانسمیلی را یک نفر شهروند جمهوری تاجیکستان عبداللایف عزیزالله فیض‌الله‌ویچ سنه تولدش 10 دکبر سال 1975 ساکن شهر دوشنبه کوچه زرفشان صاحب کار عائله‌دار صاحب 4 فرزند قبلا سال 2005 در فدراسیون روسیه با ماده های 159 قلابی و 228 معاملات غیر قانونی واسطه‌های نشعه‌داری کودکس جنایتی فدراسیون روسیه سود شده است. تأسیس داده در حیات آن شهروندان یک قطار کشورهای خارجی را متحد و مسیر قاچاق واسطه‌های نشعه‌دار را تا به کشورهای دور خارجی رسانیده است. نامبرده واسطه‌های نشعه‌دار را در حجم مخصوصاً کلان توسط اعضایان دیگر این گروه از حدود جمهوری اسلامی افغانستان به جمهوری تاجیکستان وارد نموده من بعد توسط کشورهای همسایه به دولت‌های اروپا انتقال می‌داده است. در نتیجه کارمندان مقامات میلیتسیای شهر دوشنبه جهت آشکار و معین سازی نفران مساعدت کننده و انتقال دهندگان واسطه‌های نشعه‌دار مجموعی چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی و عملیات کلان حجم را تهیه و عملی نمودند. در مجموع از این گروه متشکل نشعه‌جلاب ترانسمیلی نزدیکی 500 کیلوگرم واسطه‌های نشعه‌دار مصادره گردید که این مقدار مواد مخدر در بازار سیاه زیاده از 6 میلیون دلار آمریکایی ارزش دارد. تحلیل و آموزش پرونده‌های جنایتی نشان می‌دهند که گروه‌های متشکل نشعه‌جلاب ترانسمیلی برای عملی سازی هدف‌های غرضناک خود و پنهان نمودن مبلغ‌های از این حساب به دست آمده به تجارت و دیگر نمودی فعالیت‌های جمعیتی مشغول شده خود را در جامعه همچون نفر سخاوت‌پیشه و صاحب مقام معرفی می‌سازند. از جمله راهبر این گروه متشکل نشعه‌جلاب ترانسمیلی عبداللایف عزیزالله نیز با تشکیل زنجیره جنایتی و شبکه قاچاق مواد مخدر بایگری‌های زیاد به دست آورده است. در ادامه پیشبرد کارهای اپراتیوی تفتیشاتی از این گروه متشکل نشعه‌جلاب ترانسمیلی 6 عدد افت-ماشین‌های گوناگون تمغه و گران ارزش خارجی با مبلغ عمومی 1,708,000
84000 сомонӣ. махсусан аз худи роҳбари гурӯҳи муташаккили нашаҷалоби трансмиллӣ абдуллоев азизулло маҷмӯи моликият ба маблағи умумии 18 миллиону 330 ҳазор сомонӣ ҳамчун молу мулки бо роҳи ҷиноят ва аз ҳисоби фурӯши воситаҳои нашадор ба даст омада ба ҳабси молу мулкӣ гирифта шуданд. айни замон 6 нафар роҳбар ва аъзоёни ин гурӯҳи муташаккили нашаҷалоби трансмиллӣ дастгир ва нисбати ҳамаи онҳо тибқи талаботи моддаҳои 200 қисми 4, 289 қисми 5 ва 262 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда чораҳо барои дастгиркунии 2 нафар аъзоёни фаъоли ин гурӯҳ ки барои ҳамдастӣ дар ҷустуҷӯ қарор дода шуданд идома дорад. ҳамасола дар мамлакат 10 октябр рӯзи фалак таҷлил карда мешавад. ин тадбири фарҳангӣ дар шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи ба номи Шамсиддин Шоҳин бо иштироки фалаксароён доир карда шуд. дар баргузории рӯзи фалак беҳтарин ҳунармандон дар ин жанри санъати миллӣ маҳорати хешро пешниҳод намуданд. ҷузъиёти бештар дар матлаби навбатии барнома. дар қасри фарҳанги шаҳр ҳунармандон маҳсули ҳунари хеш аз ҷумла асбобҳои халқиро ки бо завқу шавқи беандоза омода карданд ба маъраз гузоштанд. дар маҷлиси тантанавӣ ба ин муносибат муовини раиси вилояти Хатлон ва раиси шаҳри Кӯлоб иштирокчиёни ин тадбири фарҳангиро шодбош намуда таъкид доштанд ки таҷлили рӯзи фалак ғамхории давлату ҳукумат ва эҳтиром ба анъанаҳои миллӣ мебошад ки ҳамчун падидаи нодири ҳунарӣ дар фазои соҳибистиқлолии кишвар танинандоз гардид. таҷлили рӯзи фалак дар қалби ҳар як иштирокчӣ нақши муҳим гузошта ҳисси эҳтиром ба анъанаҳои аҷдодиро бедор хоҳад намуд. дар баромади ҳунармандони шаҳри Кӯлоб эҳсос мегардид ки фалак ҳамчун падидаи нодири миллӣ даврони соҳибистиқлолӣ рушд ёфта бо ибтикори ҳукумати кишвар мақоми давлатиро соҳиб гардид. фалаксароӣ дар минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон дар заминаи татбиқи сиёсати фарҳангии ҳукумати мамлакат ривоҷ ёфта дар баробари ҳунармандони мардумӣ дигар сокинон низ ба ин риштаи санъати мусиқӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд ки имрӯз ин анъанаи аҷдодиро аз бар карда дар озмуну чорабиниҳои фарҳангӣ гӯшраси умум мегардонанд. бо дастгирии ҳукумати мамлакат дар шаҳри Кӯлоб низ ансамбли фалак таъсис ёфт ва ҳунармандон ин риштаи санъати миллиро дар баробари омӯзиш дар дохил ва хориҷи кишвар муаррифӣ менамоянд. дар идомаи чорабинӣ ба як қатор ҳунармандон ва муҳаққиқону фаъолон ки дар рушд ва зинда гардониндани фалак саҳм гузоштанд ифтихорнома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб тақдим карда шуд. дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бахшида ба рӯзи фалак бо иштироки фалаксароён чорабинии фарҳангие доир гардид. раиси ноҳия иштирокчиёни ин тадбири фарҳангиро шодбош намуда таъкид доштанд ки таҷлили рӯзи фалак ғамхории давлату ҳукумат ва эҳтиром ба анъанаҳои миллӣ мебошад ки ҳамчун падидаи нодири ҳунарӣ дар фазои соҳибистиқлоли кишвар танинандоз гардид. таҷлили рӯзи фалак дар қалби ҳар як иштирокчӣ нақши муҳим гузошта ҳисси эҳтиром ба анъанаҳои аҷдодиро бедор хоҳад намуд. илова гардид ки жанри фалак дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин мавқеи хоса дорад ва аксари фалаксароёни маъруфи кишвар аз ҷумла Одина Ҳошим, Гулчеҳра Содиқова, Давлатманд Холов ва даҳо санъаткорони дигар зодагони ин ноҳия мебошанд ва дар рушди ин жанри миллӣ саҳми арзанда гузоштанд. баъди суханронӣ ба ғолибони даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман тӯҳфаҳои пулӣ ва сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар ҳолати тантанавӣ супорида шуд. фалак яке аз жанрҳои асосии қадимаи миллати тоҷик ба шумор меравад. ин жанри фалак дар халқият ва дар мардуми ноҳияи Шамсиддин Шоҳин бисёр тараққӣ ва нушунамо ёфтааст. ба ҳамагон маълум аст ки фалаксарони машҳури Тоҷикистон аз ҷумҳурии Тоҷикистон хусусан дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин мебошанд. аз ҷумлаи устодон Давлатманди Хол, устод Одина Ҳошимов, апай Гулчеҳра Содиқова, Ҷумъахон Сафаров ва дигарон. мо ҳам яке аз шогирдон ва пайравони ҳамин устодо ба шумо меравем ва
کوشش به خرج میدهیم که همین ژانر فلک رو در ناحیه در سطح جمهوری و بین جمهوری دایم ترقی بدهیم و ادامه دهنده کاری استادان باشیم. فلکسرایی در منطقه کلوب ولایت ختلان در زمینه تطبیق سیاست فرهنگی حکومت مملکت رشد یافته در برابر هنرمندان مردمی دیگر ساکنان نیز به این رشته صنعت موسیقی توجه ظاهر نمودند. هنرمندان ناحیه در برنامه کنسرتی خویش نمهای گوناگون فلک از جمله فلک دشتی، فلک راغی و بدخشی را اجرا کردند که پسند حاضران گردید. شیرینجان سفرزاده سیفالدین اسماعیلوف از ناحیه شمس‌الدین شاهین برای برنامه نوید. масоили вобаста ба пешгирии зӯроварӣ дар оила дар семинари омӯзишие дар шаҳри ҳисор мавриди баррасӣ қарор дода шуд. масъулони мақомоти маҳаллӣ, бахши кор бо занон ва намояндагони ташкилоту созмонҳои ҷамъиятӣ паҳлӯҳои алоҳидаи ин масъалаи муҳими иҷтимоиро муҳокима намуданд. шарҳи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. ҳодисаву воқеоти замони муосир то андозае ҳуқуқу озодиҳои занону модаронро дар саросари ҷаҳон маҳдуд намуд. бахусус дар минтақаҳое ки ҷангу низоъҳои дохиливу хориҷӣ идома доранд, ҳуқуқу манфиатҳои занон ки асоси оиларо ташкил медиҳанд ба таври чашмрас поймол мешаванд. ин нуқта чорабинии омӯзишиву маърифатиеро ки дар шаҳри ҳисор ифтитоҳ бахшид ки ба пешгирии зӯроварӣ дар оила нигаронда шуда буд. хуб шуд ки мо имрӯз анамин имрӯзҳо дар шаҳри ҳисор ҳамин чорабиниҳоро баргузор гардонида истодаем рӯз ба рӯз ва хушбахт аз он ҳастем ки пешгирӣ кардан аз зӯроварӣ, яъне мардум ба дигар дид, ба дигар фикру ақида, яъне дигар шаваду ҳамин зӯроварӣ, яъне оилаи солим, дунёи безӯроварӣ, зиндагии безӯроварӣ зебост, ҳамин гуна зиндагиро давом диҳанд. таъкид гардид ки дар тоҷикистон аз нахустин рӯзҳои соҳибистиқлолӣ ҳукумати мамлакат ҳуқуқи марду занро баробар эътироф намуда то имрӯз талош мекунад ки ин ҳадафи худро дар ҳаёт самаранок татбиқ намояд. фароҳам овардани заминаи мусоиди ҳуқуқӣ барои татбиқи ин ҳадафи инсондӯстона аз ҷумла қабули даҳҳо барномаву қарор ва стратегияҳои баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа ва пешгирии ҳама гуна табъизу зӯроварӣ нисбат ба занон аз қадамҳои муҳими ҳукумати мамлакат дар ин самт дониста шуд. дар партаби амалисозии барномаи пешгирии зӯроварӣ дар оила ва инчунин амалисозии ҳамин лоиҳа, яъне мо имрӯз ҳамин чорабиниро ташкил кардаем ва чунин чорабиниҳо дар қаламрави ҷумҳурӣ гузаронида мешавад ва иборат мебошад аз чорабиниҳо вобаста ба баландбардоштани иттилоотмо ки аҳолӣ дар масъалаҳои пешгирӣ ворид намудани мушкилотҳое ки оид ба зӯроварӣ ба муҳтавои барномаҳои рушди иқтисодии иҷтимоӣ равона карда мешавад. иштирокчиёни семинари омӯзишӣ ҳадаф аз ташкил кардани ин чорабиниро ба баланд бардоштани маърифати ҷамъиятии худи занон ва иттилоъотонии ҳарчи бештари онҳо аз ҳуқуқу манфиатҳояшон рабт доданд. лозим ба таъкид аст ки кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ташаббуси ҷаҳонии нури рӯшноиро ки ба пешгирии хушунат нисбати занон ва духтарон нигаронда шудааст бо кӯмаки шарикони рушд амалӣ мекунад. гуфта мешавад ки чунин чорабиниҳо бо ҷалби мақомоти маҳал минбаъд низ дар дигар шаҳру ноҳияҳо гузаронда мешавад. хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар музофоти шенсии ҷумҳурии мардуми чин оқибатҳои офати табииро бартараф мекунанд.